بدوین دخترو آنایرا شوک میگن آخی نگاه کنین چه خیلی ابوچنی فسونه هم خیلی کفته در یگان جونسای باری اکسکلوزیو 280 سومون 250 سومون میفروختن هازی سکیتکای گراندیوز نیبت سر دادگن 150 سومون باور میکنین خشروگیش ببینین مدلکوش ببینین چه خوشرو این طرف هم خیلی یا این مدلکوشون گنده فسونه کوفتچکوشون ببینین ایشایش دخشرو ایشایش دخشرو مرامت هازی شما رو توصیه میتیم جای زوری بد تونی افتگیم اینا استودنتو اینا طلبه ها میتونن بیاین آموزگارا دایم هستای کارگرا دایم هستای خلاص سروغه را میفهمونم گوش کنین بازاری کاروان طرف تیلو بازار هشتم دروازه همین هشتم دروازه تیلو بازار تماشا بینا بدروین از طرف دستی راست اینم دیم قطار بیاین جای ماکس گویا نشانتون میتن مانا ایشایش دفعسون مدل کد گپ نیست مانا نرخ کو دسترس چهارم قطاری همین دروازه دایم دور نقطه سودا مانا اپتاوی در کار دونا در کار بیاین دستی یکمای اپتاوی کن بیاین با نرخ دسترس خریداری کنین وای تماشا بینا میدونین چی یک نقطه سودا یافتم باور کنین با درجهش بروشم خشرو برا خچون می آوردین اینا ببینین چه نیابچنین двойкои фасони корейский стиль барои ина духтарако студентҳо марамат нархаш скидкаи грандиоз ништагаи 400 сомон буд 250 сомон бовар мекунед 250 сомони жилетка дораву юбка дора нигоҳ кунед чанд расветкаву чанд модели фасонак дора хулас бовар кунед як бора как биёен ин нуқтаи савдора биненда ҳам хел бораи хушрӯ бисёр доранд мана нархошон арзонаи нархошон дастрасаи бора хичон мебиёранд оптовиам дар кортон боша ина оптовишам ҳаста суроғашонам мефаҳмонам тамошобинони азиз бозори корвон тарафи тилобозор байни ҳаштуму наҳум дарвоза мешавад шумо агар ай ҳаштум дарвоза дроен тарафи дасти рост дуюм қатор инам дуюм қатор биёен ҷои макс гӯя нишонтон метиҳанд мана марҳамат ина интихоба биненда чӣ қа буракои хушрӯ доранд нарх шок гуфтум ку двойка 250 сомон духтаро дуюм қатор даянд ва чорум қатор даянд нуқтаи савдо доранд марҳамат метонен оптови дона биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен ҳамин ячи духтарако ҳози корейский стил присдестиян ина марҳамат любой намуд корейский стил двойка мегирен пиҷак мегирен юбка мегирен кофта мегирен ҳама намудаш дар анами ҷои макс омадагиай тамошобино бовар кунен нархошон да гап нест инам двойкачои необычни хушрӯчара дестен аз 250 сомон сар мешава инами воҳимаҳое ки 400 сомонай 500 сомонай ку необычни хушрӯ ҳамаш бори гуанжоай тамошобино оригинал мана марҳамат нархаш аз 250 сомон сар мешава иҷада шумо пиҷакоша бинен пиҷакошам ки хушрӯ ё тоқаяна пиҷако метонен комплект кунен барои юбкошона ҷудогона доранд метонен комплект кунен ба дараҷаш фасона качествош люкси бадай тамошобино мана марҳамат кофточкошона намегем юбкошона намегем охи ҳамашку гуфтаистам бори эксклюзивай чинда овардагиан тамошобино марҳамат барои шумо ира бинен интихоба бинен чихо хушрӯвай ҳамаи борошон необычни фасон будай тамошобино дар ҳақиқат ҳам ҳои суроғара мефаҳмонам навора диден сраза бихезен биёен бозори корвона иҷа тарафи тилобозор ҳаштум дарвоза вай и моделакоша бинен ира бинен хуи шаишта хушрӯ ҳаштум дарвозаи тилобозора хулас дромаден тамошобино аз тарафи дасти рост инами дуюм қаторда ҷои макс гӯя нишонтон метиҳам ба чорум қатордаам ҷо доранд мана ҳам дуюм қатор ҳам чорум қатор метонен биёен анами хел буракои фасона бо нархи дастрас харидорӣ кунен ино дасти якуман оптави кан нархи дона гуфтаистам касе оптови мегира оптовиш боз ҳам арзонтар мешава ина духтаро ҳаштум дарвозаи тилобозора ки дромаден имхе рост таки мебиёен ина дуюм қатор аз тарафи дасти рост дуюм қатор медроем хулоса мерем дуюм магазин мешава ҷои максаиҷа бовар кунен я намуд борои фасон дора ҳамаш борои намхе необычни хушрӯе ки ҳар ҷода нестай хайди десте на тамошобино нигоҳ кунен чихе необычния ки хушрӯе намхе я магазини калони фасон аям дуюм қаторда ё чорум қатордам вай дора нуқтаи савдо хулас биёен любой намуд чиза бо нархи дастрас меёбен и кофточкоошона бинен двойкоошону тройкоошона бинен охи юбкоошона бинен бо чихе хушрӯе борошон ҳамаш хушрӯай эксклюзивняи ҳар ҷода нестай тамошобино ини тараф тройкора бинем бо чихе необычнякан корейский стил ганда бисёр доранд ҳозир медонам ки духтарако корейский стил мекованд ина марҳамат ҷои ҷоша ёфтам тона
این نمود کوفته را ببینین خوی 1000 نمود مدلای فسانی وایمای کوفتچکا هستای من بیاین با نرخ دسترس از نمیجوی مکس خریداری کنین رقماش هم موندگیم در روی اکران برای دستافکا برای مثال سروغا میتونن با خچون زنگ بزنین مستقلانه همراه خچون هم صحبت شوین این قسم دا یوبکوی هم هستای این خد وایکوی هم هستای گنده عکس زور رفته تماشا ببینن نوارا تا آخر تماشا کنین رحمت میگین خلاص 180 سومون بود حاضی لیونای تازه 99 سومون شدگی مدلکو رو حاضی نشانتون میتیم باور کنین 16 خشرو 99 سومون ایره ببینن مدلکو رو ببینن چه فسونه بعد ایجاده کو هم بسیار کریسکی استیل دارن که اینا دخترا استودنتا طلبه ها میتونن بیاین یوفکا دویکا ترویکا چیز میگیرن هم مدلکوی فسون بسیاره خلاص اینا یکی حاضی نشانتون دادم حاضی скидка кати нигоҳ кунед лёнои тозая скидка кати 99 сомониш дега ин моделакоша бинен чихения бушина чантаи расветка дора ё 99 сомон баъд қисми болора нигоҳ кунед инами дирияди боло кофточкаи дирияди боло тамошо бино ҳамаш 99 сомониай интихобуш хеле ва хеле зиёдаи дӯстони азиз ман ай қисмам нишон чиём инаи дирияди боло 99 сомониай баъд инчунин дӯстони азиз қисми поён юбкаора бинен анам юбкоям ҳамаш 99 сомониш дегая ҳамаш борои оригиналай тамошо бино ҳамаш борои гуанҷовай ина дасти якм бора хичон мебиёран нархошон беҳадам хушрӯай арзонай мақсад касе обтови мегира обтовиам дорам ина диден дирияди болора чи хушрӯчай 99 сомон туникашам астай калташам астай укороченишам класс оверсайзшам любой стилша пайдо мекунен бозори корвон тарафи тилобозор 8 дарвоза аз тарафи дасти рост дуюм қатор мешавад ҷои макс гӯя нишонтон метиҳам бовар кунен духтаро нигоҳ кунен я намуд борои фасон доранд ки ягон ҷода нестай ин ҳами дизайно ягон ҷода нестай марҳамат бо биёин муқоиса кунен бинен борора чинда ба даста хичон овардаган ай гуанҷов моделои 2027 ай юбкора десен чихе хушрӯай 220-240 сомон кам бояд набошад леки скидка рафтаистай 150 сомона нигоҳ кунен чихе хушрӯчай скидка кати дантел будай модели дантел будай тамошо бино 150 сомон тана ку ганда фасонай дӯстони азиз нигоҳ кунен ҳама юбко чанд моделу чанд фасони хушрӯ дора нархошон беҳад нархҳои дастрасай баъд инчунин корейский стил бисёр мепурсанд духтарако нигоҳ кунен кофточкаи хушрӯи необычни доранд диден бо скидкаи зур доранд баъд нигоҳ кунен да ин хеле корсетдоро двойко ҳастай пиджако ҳастай инчунин тройкошо набинен иноям корейский стилай духтаро 600 сомона бораи ҳозир скидка кати 399 сомон шудагая 399 сомон качестваш люксай биёин бинен тамошо бино бори дигар такрор мекунам оптовикам дасти якман касе барои савдо мегира медонем ки ҳам хеле борои необычни бисёриё мекованд ина биёин ҷои ҷоша ёфтагӣ метавона барои савдо бо арзон мешава дасти якман духтаро нархҳои гуфтаистам нархи донаяй бозори корвон тарафи тилобозор 8 дарвоза аз тарафи дасти рост дуюм қатор мешава ҳами 8 дарвоза да 4 қатор шудаям ҳамин нуқтаи савдо ҳастай мана биёен ҷои макс гӯя нишонтон метиҳам любой чи бовар кунен ку ба дараҷаш фасон охи ина ёра бинен ина миёра бинен ягон ҷода нестай ҳам хел фасонай ҳам хел моделако хушрӯай хулас миёен бо аз наздик мебинен раҳмат мегӯен